қарздор будан дар ҳама мавридҳо моро дар шароити хеле вазнин ва ноқулай мегузорад. Масалан, як пирамард ба хотири ҷаримааш аз китобхона 60 сол диплом нагирифтааст. биёед бо ҳам ин масъаларо мебинем ки чӣ гап аст. ин барномаи хабар барои ту, бо шумо ҳастам ман Солеҳ Нуралиев. сарфи назар аз он ки Тед Самс мактаби миёнаи Сан Габриэлро дар Калифорнияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико хатм кардааст, дипломаш 60 сол дар сейфи мактаб маҳкам буд. соли 1962 хатмкунанда чанд рӯз ба тахейл монд ва аз имтиҳон нагузашт. бо вуҷуди ин дар тобистон Тед имтиҳонро супорид, аммо боз диплом нагирифт, зеро ӯ аз мактаб $4.80 қарздор буд. ин ҷаримаи китобест ки донишҷӯ гирифта бар нагардонда буд. эҳтимол Тед аз пул ҷудо шуда намехост. аз ин рӯ дипломаш дар дохили сейфи мактаб боқӣ мондааст. ин мард тамоми умр ба хишовандонаш боз бо шӯхӣ мегуфтааст ки ҳудуди $4.80 ба ӯ имкони гирифтани дипломро намедиҳад. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, ӯ баъди гузашти солҳо дипломи худро гирифт. донишгоҳи Сан Габриэл Ҳай Тедро ба маросими хатми соли 2022 даъват кард ва хатмкунандаи солхӯрдаи 78 сола ниҳоят дипломи худро соҳиб гашт ки 60 сол аз ӯ ҷудо буд. акнун худи шумо гӯед ки $4.80 арзиши 60 соли интизори дипломро дошт? албатта ки не. ҳамеша аз қарз дур бошед ва барои донишандӯзӣ ин қадар ҳам хасис нашавед. ин буд барномаи хабар барои ту. фикру ақидаҳоятонро метавонед дар комментария нависед ва мо ҳатман онҳоро мехонем. бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.